ба ҳама салом. шумо метавонед фикр кунед ки зан гирифтед ё ин ки ба шавҳар баромадед ба одаме ки ягон вақт ӯро надидаед. бо ӯ зиндагӣ мекунед ва намедонед ки ӯ чӣ гуна рангу намуд дорад. шумо фарзанддор шудеду намедонед тифлатон ба кӣ монанд аст. ҳама ин гуфтаҳо ба одаме дахл дорад ки аз нобиноӣ азият мекашад ва ба шумо пешкаш мекунем як таърихи аҷоиби хонаводаи Ҷина Пурди. сар мекунем. Ҷин Пурди америкоӣ аз штати Колорадо бисёр сол аст ки аз нобиноӣ азият мекашад. вақте ки ӯ 15 сола буд, духтурон ӯро бо бемории штартгарда муоина намуданд. ин беморӣ модарзодӣ аст ки оҳиста оҳиста одамро ба 100% нобиноӣ оварда мерасонад. Ҷин 16 сол зиндагӣ кард бо чашме ки каме сиёҳии ашёҳоро медиду халос. ҳаёти бомаъюбӣ ин муборизае буд ки Ҷин ҳар рӯз бо он рӯбарӯ мешуд ва кӯшиш мекард ки аз уҳдаи ҳамаи корҳо ба хубӣ барояд. рӯзе аз рӯзҳо Ҷин дӯстдоштаи худро ҷоро вохӯрд. Ҷин маро ба вохӯрӣ даъват кард. ман омадам. вақте ки ман ба пешаш омадам, Ҷин аз назди ман гузашта рафт. ман фикр кардам ки ӯ бо ман шӯхӣ дорад ва ман баъдтар фаҳмидам ки ӯ нобино аст. ёдовар шуд духтар. ҷуфтҳо издивоҷ намуданд. аз онҳо ба дунё омад тифле бо номи Линкл. Ҷин бо вуҷуди маъюб буданаш аз тарбияву нигоҳубини онҳо ба хубӣ мебаромад. бо гуфтаи занаш, Ҷин боз ошпази моҳир ҳам буд. зиндагии торик то рӯзе давом кард ки рӯзе дар телевизион Ҷин як барномаи бо номи шоу Рей Чорей дар меҳмонии ровӣ як зане буд ки ӯ низ мисли Ҷин ҳамин гуна бемориро дошт. ва дар рафти барнома зан бори аввал пас аз 10 сол хандаи хоҳарашро дид. ва ҳама ин баракати технологияи инноватсионии канадагӣ айнаки махсуси Инсайд мебошад ки дар он наворгири баландсуръат насб гардида, ҳамаи навори гирду атроф сабт шуда бо суръати тез ба панели асосии тақсимкунандаи марказӣ омада, баъдан ба экрани асосии айнак бо тарҳи махсусе ки нобино онро ба хубӣ мебинад равона карда мешавад. тарзи кори айнак бисёр тез ба амал меояд ва нобино ҳис намекунад ки дастгоҳ сунъӣ аст. ҳамаш ба мисли чашми одам бо вақти ҳақиқӣ амал мекунад. бо дидани ин манзара хурсандии Ҷой, зани Ҷин, ҳадду канор надошт. ӯ дар ҳамон вақт ба он барнома занг заду дар дилаш орзу мекард ки ба Ҷин ҳам якто ҳамин хел айнак бидиҳанд. ва ин афсона амалӣ гашт. оиларо ба Ню-Йорк даъват карданд. барнома сар шуд. Ҷойро дар дилаш ҳар гуна садоҳо баланд шудан гирифт. гӯё ин хоб аст ё ин ки хабарнигорон бо онҳо шӯхӣ мекунанд. дар охир мард айнакро ба сар карда ба сӯи занаш нигоҳ кард. ҳама дар саҳна ба мисли ях кардагӣ ба Ҷин нигоҳ мекарданд. ва Ҷин пас аз чанд лаҳзае ба ҳуш омада ба сӯи занаш нигоҳ карда гуфт: «Ваҳ, ту ин қадар зебоӣ!» Ҷой дигар оби чашмашро дошта натавонист. ин ашк ашки шодӣ буд. шавҳараш бошад мисли кӯдак ба ҳар тараф нигоҳ мекард, мисле ки баъд аз 16 соли нобиноӣ мехост ҳамаро дар чанд сонияе аз дил берун кунад. аз зал падару модари Ҷин ҳам омаданд ва хурсандии ин оила ҳадду канор надошт. дар ҳамон ҷо ровӣ ба Ҷин садо карда гуфт: ширкати канадагие ки технологияро истеҳсол карда мехоҳад ин айнаки афсонавие ки нархаш $15,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст ба ин оила ҳадя кунад. ва аз ин лаҳза Ҷин метавонад мисли одами оддӣ ба гирду атроф нигоҳ кунаду аз дидори писару наздиконаш ва ширинии ҳаёт лаззат барад. бале дӯстон, ин буд таърихи майдаяки Ҷин ки бо як азобе ба сӯи муваффақиятҳои худ ноил шуд. ва инчунин мо хоҳиш мекунем ки видеоро лайк гузошта ба дӯстонатон паделитса кунед ва як абед аз тарафи Ҷин ба он нафароне ки ин барномаи моро нигоҳ карданд тақдим карда мешавад. ин барои шумо дӯстон. Touch Style дар рӯи муваффақият ва фардои нек бо шумо аст. хайр, то боздид.